ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Ирӯз 24 июни соли 2024 1000 рубли 121 сомону 50 дирам дар бонки Эсхата. дӯстони азиз, боз дар ҳамин навор имрӯза мо якчанд намуди хонаҳои нав заминҳо, квартираҳо қабул кардем ки пешниҳодтон мекунем бо нархҳои арзон. Агар дар шумони заминҳо, хонаҳо, мошинҳо, квартираҳо, техникаҳо боша, агар дар имо WhatsApp сураташо ҳамроҳи маълумотҳо шороҳӣ кунед, рекламаш мегӯем, фурӯшта мегузорем. Ирӯза навор астай. Хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Восе, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Данғара, аз шаҳри Душанбе тарафҳои ноҳияи Шоҳмансур, аз шаҳри Кӯлоб, Восе, хулас навори зур, ноҳияи Файзобод ном астай. Беҳтарин навор. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ лайкҳоро занед, дар канали мо подписатсия кунед. ана ки навора сар мекунем, беҳтарин хонаҳо барои шумо очодиз. мегзарем ба якум эълони ирӯза. ассалому алайкум бародаро, апа ва хӯаро, шерои нар. Як заводи бумагаи фурӯшӣ дорем дар шаҳри Восе. Наи парашта магазин, масҷид, кадоми завод мегира? Заводи бумагаи на бародарои ҷон, дар сентри ам Восеай. Завода мегирем бародарои ҷон, аминҷа кор мекунем. ҷой коркунӣ дорад. сехи бумагаҳоз намерем бародарои ҷон, тамошо кунем сехи бумагара. Здани пешай, ин завод здани пешай на фурӯхта мешавад. Номерора мемонем дар рӯи экран занг бизанем. Намерем друнша бародарои ҷон тамошо кунем. Рафтем друнаш. Неҷа ҷои ховшай, ҷои хов дора. Неҷа ҷои ховай на пансарет ҳамаша дора бародарои ҷон. Неҷа ҷои ховшай. ҷои сехи бумага брови айна бровардесам бумагара. На хел майда мекунем броана. Неҷа салафан мешам бародарои ҷон, на бровардесам. Неҷа бумагара айна майда мекунем бародарои ҷон, на бумагара меброва. Хат боис формата ресурса. Неҷа меброва. Шерона замфарин. Назайна кортиса. Неҷа салафан мезанан, акели мурад хат мунай салафан. На бародарои ҷон аз ҷои заводи бумага ҷаш мебурад листои калона уҷа майда мекунем, намерем друнша мебинем. Оз кор накестан бачаҳо хован ози гармай ай шав кор мекунам бародарои ҷон, на 100% кор мекунам. заводи кадом да ё бумага дар кор мешава замзани мошинам боша алиш мешава болои сумбута. Инам хеле меброра уҷа баъд мерай майда мекунам ба парасехта. Инам хеле мошинам боша алиш мешава 100% кор кесаи завод. Неҷа склад ай бародарои ҷон, склад. Неҷа ҷои кардона метони ҷа бо ягон сехи дига ой кунӣ, он чизи дига кунӣ. Дарши неҷа запас кардона, мисол кардона меёрӣ, ҷа мемонӣ тайёр мекунӣ. ҷои хобҳо ҳама чиз дора. Бародарои ҷон ҳамҷа меёрӣ кардона захира мекунӣ, ҷа медонӣ ягон чизаки дига сех кунӣ. мегзарем ба дуюм эълони ирӯза. ассалому алайкум бародарои ҷон, апа ва хӯаро, шерои нар. Дромадин лайк, подписатсияро фуромӯш накунед бародарои ҷон, лайк азер кунед. Дромадин ки дига бародаро бубинам. Инҷа 15 халадини комадагия бародарҷоно растагия дастафка мебарем Душанбе Қирған, дастафка мебарем Душанбе Қирған, Данғара, Восе, Кӯлоб, Москва, Фархор. Оз давоси растагия бародарои ҷон, кадом халадин харай срочно бия, ина халадине ки якам мерем, ина тамошо кунем, ина дистошон хади ҳамеша ким тоза мекунем иншоалло 100% бародарои ҷон, кадом гирифтания срочно занг бизанам. ина дистошон ҳамашон 100% дар ҳолати хубан, надимгиш ҳамаш кор мекунам. гарантиш хатия бародарҷоно занг бизанед, ҳамаш 100% ина сеюмгиш нарафтем семигам наврастан мондемшон аялав санҷидесем бародарои ҷон, занг бизанед кадом дар хӯра. ина тавошо бародарои ҷон, тамошо номерои телефон 987 WhatsApp имо 987 28 58 58 987 28 58 59 939 95 58 58. занг бизанед. номерои вабинонда WhatsApp дорум 987 28 58 58 +7 номерои Москва WhatsApp +7 977 718 25. бародарҷонон 100% дар ҳолати хубай, 100% гарантӣ дора. Касаниро ҳам дорем бародарои ҷон, тамошо кунед кадом да маъқулай. бия дастафка дорем
срочно бери лайк подписаться ва даро фромӯш накунед широи нахирем на 11 ҷо ҳамаш не 12 не иҷи ҳамаш 100% санҷисин кор кеса холодильнико 15 холодильник ҳамаш аз дута консонери 12 куба қати пултошуно да консонери 12 куба не чия стиралкаи нави пачкай на вообще кор кундан 6 килограмм пачка ҷоно зам занен на дар ҳолати хуба омади давусе насара шуда 28 58 58 ватсап ё мошинаам дорем телевизор ин аз се танига мошинаам дорем бародарҷоно филмекунӣ ҳамеша ин мошина чанам медуза авилок павлок медуза инаиш чанам авилокои дафтаношуни мева филм медуза инаи дигариш бародарҷоно кадом гирифтани замзанам телевизори размери 45 ам дорем 30. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи варзоб деҳаи чорбоғ мегӯянд ку чорбоғи боло се комната масоат бошад 4 сотих бо нархи 300 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. барои маълумоти пурра дар ватсап 916 занг занед. соли 2017 хонара сохтанд. хонаҳо 3/6 д, хонаи дигариш 3/3, свет об дорад, камбуд нест, мега мактаб, масҷид, магазин ҳастай, беморхона ҳаст, аптека ҳастай, ремонти хона миёна ҳолати хубда қарор дорад. касоне ки мехарад рақамҳои ватсап 916 дӯстон занг бизанед, ана ҳамин ҳолат фурӯхта мешавад, не ки фақат срочна. хонаҳое ки Саудо ТВ реклама мекунад ҳамашон иншоалло нархҳои зуранд срочна. мегзарем ба чорум эълони имрӯзамон. ассалому алайкум мардум, мега манда хона дар кураи заминӣ ё квартира фарқ надора, то 185 000 сомона мегирам. аз тарафҳои душанбе шаҳри бохтар ноҳияи данғара боша мегирем, мега касоне ки дора ҳамин тарафҳо хона замин ина марамат дар ватсапам +7 967 занг бизанед, мега муроҷиат кунед, мегирем ма хонатона заминтона. бачако по-братски фақат акара дастгирӣ мекунем. касоне ки дора ё ки акоотонай додаротонай ҳамсояу бародаротонай дошта боша ҳамин рақамҳои ватсапша битем бачаҳо муроҷиатш куна мегира хонаша тарафҳои душанбе шаҳри бохтару ноҳияи данғара ина пожалуйста муроҷиат кунед бачаи азиз. оҳан мехарем бачако, оҳан килош 2.5 то 3 сомонӣ, коробка аз 1.30 дирам то 1.80 дирам, коғази сафед 2.5 то 4 сум мехарем, кондисионер 300 то 600 сум мехарем, зил газ 53 то 12 000 сум, камаз мошини калони майда мехарем, караот дар тиреза мехарем, холодильник аз 200 то 700 сомонӣ, тинка 1 сум, алюминий 7 то 13 сомонӣ, мед ай 6 сум сар мешавад, аккумулятор мошин мехарем, мега килош 4 сомонӣ, тамоми чизи кӯҳна мехарем. дар ватсап нависен салафан 3-4 сомонӣ. маълумоти пурра бо ватсап бачако поделиться кунен, касоне ки оҳан дорад занг занен масъала кунен мегира бачаи азиз. мегзарем ба шашум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи данғара деҳаи очовар ки бо нархи 40 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. масоати замин 6 сотиха бачаи азиз. ина марамат дар ватсап 931 да метонен занг бизанен аз номи канали мо Саудо ТВ. қарораш тайёрай, мега яъне ки тайёраш дестай. дар наздикиш мактаб балниса ҳастай. замин да кансаи кӯча қарор дорад. 6 сотиха боз як рез сангам дора. кӯчаҳо да об гузарондагӣ тайёрай. ина марамат дӯстон зангават ка маслиҳат кунанда ҳамин замина касоне ки заминхар ҳастен, мардум уже зиндагӣ кардестай, пожалуйста бигиринша. мегзарем ба ҳафтум эълони ирӯза. замини хона яъне ки аз шаҳри бохтар территорияи вокзал ҳоҷи шариф яъне ки тарафҳои ғайрат боша, мега замин ай 6 то 8 сотих боша
сумуш то 130,000 сомонӣ боша мегирм мега. Неки замин 100% ҳуҷҷат дошта боша мехарм мега. Бачако нигоҳ кунед. Рақамои 938 занг занен ёки 807 ёки WhatsApp +7 985 да касоне ки дора инаме ака мехара. Замин барои хона кардан бояд неки ҳуҷҷатош 100% боша то 130,000 сума мегирм мега. Зангават ка заминтона буфурӯшем бача азиз. мегзарем ба 8-ум эълони ирӯза. замини фурӯшида астае ки дар тарафҳои уялӣ селхоза қарор дорад. масоҳаташ 8 сотиқ, 3 дар хона, фундамент рехтагӣ тайёр 65,000 сомонӣ фурӯхта мешавад, дига арзон намешавад. рақамҳои телефон 904 ёки WhatsApp 900 занг занед. документ дора 8 сотиқ, 3 дар хона, калидор баня дар дарунаш, яъне ки фундамент рехтагӣ тайёр. қарор дора касе ки мехара худаш бачака ҳуҷҷат мекуна, ба номаш мегира. свет об дора, дар наздикиш мактаб, магазини бозор, заводи яъне ки ғишт ва заводи пахта ҳам дорад. фундаменташ 2 метр баланд, рехтагӣ тайёрай. ина дӯстон 65,000 дига арзон намешавад, яъне ки 75-80,000 буд, срочно сум дар кор 65 та мондем ша дӯстон. касоне ки мехара худаш ҳуҷҷат мекуна. ина марама зангават ка маслиҳат карда замина бихарем бачака уялӣ. мегзарем ба 9-ум хонаи фурӯшӣ. анаи хонаро бачака азиз маълумотоша бо диққат фақат гӯш кунед. ман полни мефаҳмонам, баъдан маъқул боша занг бизанен бихарен. фикр мекунам ҳамин хона баъди рекламаи ман ҷошта савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ астае ки дар ноҳияи Данғара назди ҳавлигӣ, ҷамоати Исмат Шариф 1, деҳаи Ҷарбулоқда қарор дорад. 3 дар хона, масоҳат 8 сотиқ, бо нархи 170,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. WhatsApp-и асосӣ 880 ёки WhatsApp-и дигари 00433, WhatsApp-и дигари 908, телефони дастӣ 907 занг занед. мактабаш 6 метр. баъдан ҳамин чӯҷоро бинем бачаҳо, инош яъне ки бо маслиҳат савдо мешавад. мактаб 6 метр, масҷид 120 метр, раҳи поездай яъне ки лави раҳда, хонаҳо 3 хона 6x3, обши хонаҳо ҳамагӣ 9 та ва калидор. аловхона, кухни 2 оғил дора, алишам мешава ба мошин. дӯстон азиз нигоҳ кунед, 170,000 сомонӣ. касоне ки бо ҳамаи мурғ чӯҷаҳо мегирад, бо ягон сум иловаш мекуна, баъдан ҳамин чӯҷаҳоро мегам меспарем. қариб 200 дона неки паррандаҳо ҳастанд. ремонтҳои хона бад нест. ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф 1, деҳаи Ҷарбулоқ. дар пости Олимитой ҳамун тарафо хулас дига бачаҳо азиз. пеш аз посте ки пас аз пост раҳи поезд мешава, ана ҳамуҷа ина ҳамин хона гирдаш маҳкам, ремонтҳои хона фасон, зур ина лесинсаи фасон дӯстон. об дар пишти хона ҳастай, мегирен оба хона мегзаронен. масъалаи об свет камбуд надора. маълумоти пураша рақамҳои 880 занг занед бачаҳо. лайкотона ҳатман бизан. мегзарем ба 10-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 3 комната, масоҳаташ 8 сотиқ. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлолда қарор дорад. бо кирпичи пухта хонара чико кардан вардоштанд. деҳаи Истиқлол, шаҳраки Ваҳдат. 210,000 сум нарх. WhatsApp-шон 900 занг занед. фавран ва таъҷилӣ, яъне ки ҳавлии фурӯшӣ, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 1 калидор дора, дарвоза яъне ки дидесен ҳамин ҳолат дорад. даруни хонаҳо 4x8 мега, дигариш 5x4, дигариш 4x4, калидор 2x4 ва дарвозахонааш 5x8. ин ҳамин маълумот бачаҳо. таҳхона, падвал дора, ошхона ва ҳаммом дар дарунаш дорад, бо савдо мешавад дӯстон. муомила кунед, гирдаш дидесен кадом ҳолата маҳкам қариб кардагӣ, яъне ки битону рехтагӣ, худотон чо мекунед, дар чӣ проекта давом метиҳед. мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки детажа, масоҳаташ 1 сотиқ, 9 комната. ана ҳамин хона дар ҳол бояд чӣ шавад? Савдо карда шавад.
ноҳияи Файзобод ҷамъияти ду бедада қарор дорад. 223,000 сомон нархаш. барои тамос рақамҳои 911 занг бизанед. хонаи фурӯшӣ дорои 4 дархона ва 5 то 4 дархона ва 5 то хоначаҳои дигар хулас воқеъ дар ноҳияи Файзобод ҷамъияти ду бедада қарор дорад. касоне ки мехаранд маълумоти пурраша рақамҳои 911 занг бизанед. 2 этажа 9 комната 1 сотих. инҷа меган 5 то неки утоқои магазин ҳам хеле чӣ карданда маълумот мақсад расондан. мегзарем ба 12-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 комната масоҳати хона 2 сотих. шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсида қарор дорад. 1000 сум кам 200,000 сомонӣ. ватсапшон рақамҳои 934 занг бизанем бачаҳо. хонахар бошӣ марамат ина пажалса ради интереси просто бачаҳо занг назанем мега. 3 дар хона кардагӣ 2 соати масоҳат калидор дорад. веранд, подвал, меҳмонхонаш 6.5 ба 3, спални 4.3 ба 3.5, детский 3.5 ба 3, подвал 3 ба 3, кухни, баня, ҳоҷатхона, берунда, ҳастаи об, светам дорад бачаҳо. маълумоти пара ватсап шонда занг занен. сади накунен дар Душанбе хона қарор дорад дӯстон. наворо маъқул боша ба хотири пешрафти канали мо Саудо ТВ номер 1 ҳамин наворда лайка бизанен, дар комментария 5 монен. иншоалло розием ҳаматон бачаҳо. мегзарем ба 13-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Кӯлоб. проект бинем бачаҳо. проекти замонавии зур, не ки нархшам зур. 150,000 сомонӣ. 150 бачаҳо. хеле нарх фикр мекунем ки камай. ватсапшон ҳамин рақамҳои 4 84 272 занг бизанед. рости ҳамин рӯз хоҳиш кардам бачаҳо ки навора дарозтар кунен, яъне ки хонаҳои арзонтара зиёдтар монен. ина 21 минут навор кардем баҳри шумо. бовар кунен беҳад бисёр меҳнат кардем навори ҳамирӯзада. фақат мо хонаҳои арзон сурох карда баҳри шумо ина пешниҳод кардем. далчи хонаҳо дар давоми навора бачаҳо тамошо кардан бигирен. мақсад ҳамин навори ирӯза ягон хонаи арзон наёфтед, ноумед нашен. навораи баъдина иншоалло бо баҳри шумо хонаҳо, заминҳо, квартираҳо бо мошинои арзонам пешниҳодтон мекунем дӯстони азиз. мегзарем ба 14-ум хонаи фурӯшӣ. анаи хонара касе мегирад фикр мекунем ки бурд мекуна. бачаҳои восиамҷаин, ҳамшариҳои мо. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 2 комната масоҳат 1 сотих. рӯшодкаи пишти хона ин сотихта дохил намешавад, не ки ҳамин хона дар дохил мешавад. чӣ хелак бигем? просто пишти хонаи рӯшодкада. ноҳияи восе 160,000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ ноҳияи восе кӯчаи Исмоили Сомонӣ рӯбарӯи Военкомат. хона иборат аз 2 ҳуҷра, ҳаммом ва ҳоҷатхона. хонаҳо мега яъне ки ҳамин хеле ҳолат дастрошна хона савдо мешавад. 160,000 мегем, бо муомила мекунем. ин ҳамин қадар масоҳат, яъне ки 1 сотих камтар масоҳати хона камтар будааст. хулас бачаҳо худотон муомила кунен. касе ки мегира может быть 2 этажа мекунен ё ки ҳамин хеле зиндагӣ мекунен. ай квартирада хуба иншоалло. мегзарем ба 15-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 комната квартира дар 10-ум этаж қарор дорад. 42 метри квадратӣ. шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Рудакида қарор доштааст. 165,000 сомонӣ нарх. пеши поликлиникаи станса, рӯбарӯи 16-ум баз. перегородка, шкатурка, тирезаҳои главни, ине ки дари даромадгоҳи асосӣ. стяжка, пол тайёрай. хулас тайёр мебошад. метавонен ремонти даруни квартирара сар кунен. касоне ки мехарам ина ҳами састаяни савдо мешавад. 165,000. далши аз кизаи худтон чӣ кор мекунен? ба хости худтон пура ремонт мекунен, аббоӣ мезанен, толкаш, шпаклёвкаш мекунен. усиш кори ҳамон нафаре ки мехарам.
бачако ҳатман ва ҳатман поддержкаро фурӯмӯш накунед. навор лайк талабай лайкура зиёд кунед. иншоалло хонаҳо савдо мешаванд. мегзарем ба 16ҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки дар шаҳри Душанбе ноҳияи Синода қарор дорад. 4 комната масоҳат бошад 2 сотих 540,000 сомон нарх. ватсап шонда занг занед. хонаи фурӯшӣ шаҳри Душанбе ваини Гарадок назди Академияи Нав, кӯчаи Рустам, об свети доимӣ, кӯчаҳо асфалт, хона қариб 2 сотих. кадом состояние қарор дорад инами ремонт? фикр мекунем ки бад нестай. хай 540,000 сом суми кам нест бачаҳо. хулоси гап дӯстон муомила кунен, маъқул кишид, ҳамин хонара чикор кунен, бихарен. нашоти реклама дар аввали навор, дар охири навор рақамҳоро мондагем. навори Саудо ТВ 21 минут тамом мешавад. хушбаҳоли нафарое ки то охир тамошо карданд, ҳамон нафарое ки ҳастанд ҳамин навора то охир тамошо карданд, дар комментария нависен ки бародар Саудо ТВ мо навора то охир тамошо кардем. хушбаҳолтон номер барои реклама кардан. замин, мошин, хона чизе боша роӣ кунен, дар WhatsApp имо рекламаш мекунен, фурӯштан мегзорем. ҳатман ва ҳатман фикротон дар комментария нависен, лайкҳои бепила бизанен. ҳамин хонаҳое ки мақсад маъқултон шид занг бизанен, ё ки яму дӯсту бародартон хонахар боша роӣ кунен хонаҳоро, мош бидия ки мехаран. охи боқӣ дар амони худо наворро далчи тамошо кунен. навори баъдна мошинои арзон мешавад. хай дӯстони азиз.